ҳадияи шоир. ҳадияи шоир ки шеъри нови ӯст, хома чанд ангушт чун мизроби ӯст. дар шаби андешаҳояш то саҳар, гӯи ёри нозанин маҳтоби ӯст. мепарад гоҳе қатори шаҳбарак, шоире ки дорад аз ҳар чӣ дарак. рӯдакисон ё ки чун мавлои балх, хона бояд сохт дар бурҷи фалак. ман ба ту э шеър одат кардам, дар худам сайру саёҳат кардам. ҷонамозам гашт авроқи сафед, то саҳар ҳар шаб ибодат кардам. гар набудӣ шеър ман гарде будам, бенаво дар зиндагӣ фарде будам. сар намебардоштам аз рахти хоб, як ҳаёт аз хеш дилсарде будам.